бар асоси тағйири созишнома миёни Душанбе ва Москав нерӯгоҳи Сангтуда-1 дар чанд соли оянда $297 миллион қарзи барқи тоҷикро мебахшад. ҳамчунин дар назар аст арзиши барқи ин нерӯгоҳ ки бештар аз 30 дирам ё 3 сенти амрикоӣ буд 2,1 маротиба арзон мегардад, вале танҳо барои 8 соли оянда. дар ивази ин сабукиҳо муддати истифодаи нерӯгоҳ аз сӯи Русия 15 соли дигар то соли 2048 дароз карда мешавад. қабули тағйирот ба ин созишнома рӯзи 16 июн дар парлумони Тоҷикистон сурат гирифт, вале на ҷониби Тоҷикистон ва на ҷониби Русия ҷузъиёти онро шарҳ намедиҳанд. рӯзи 25 июн дар Вазорати энержияи Тоҷикистон дар суҳбати бидуни микрофон ба радио Озодӣ гуфтанд ки дар созишнома ӯҳдадориҳои Тоҷикистон барои пардохти саривақтии пули барқ бештар шудааст. дар ин ниҳод ҳамсуҳбати мо таъкид намуд ки ҷониби Русия аз тамдиди муддати истифодаи нерӯгоҳи Сангтуда-1 ва пардохти саривақтии маблағи барқ аз сӯи Тоҷикистон ҳавасманд аст. абдулло ашуров рӯзноманигор ва коршиноси масъалаҳои иқтисодӣ бар ин назар аст ки созишнома миёни Тоҷикистону Русия дар мавриди истифодаи нерӯгоҳи Сангтуда-1 аз оғоз чандон ба нафъи Тоҷикистон набуд. дар аввал гуфта мешуд ки масалан саҳми Тоҷикистон 30% бояд бошад, саҳми Русия 70%, вале баъдан ин ҳам тавре шуд ки саҳми Русия 75 шуд ва аз Тоҷикистон 25% ва нархи нерӯи барқ ҳам дар он ҷо хеле гарон буд, яъне имтиёзҳои бештар ба ҷониби Русия дода шуда буд ва ҳамин гуна нуктаҳо хеле зиёд буданд ва агар ҳоло пас аз гуфтугӯҳои зиёд, агар баҳсу баррасиҳои зиёд, агар ин созишнома бозбинӣ шуда бошаду каме ҳам манфиати ҷониби Тоҷикистон ба инобат гирифта шуда бошад, хуб аст. дар парлумон ва Вазорати энержияи кишвар ҳадафи ин тағйиротҳоро беҳбудии вазъи барқи тоҷик номиданд, вале бо пешниҳоди ҳар гуна сабукиҳо беҳтар намудани вазъи молии ин ширкат зери суол аст. инҷо на танҳо нуктаҳои ин созишнома, балки ҷамъоварӣ нашудани маблағи барқ аз сӯи барқи тоҷик ва беназму низомиҳо дар фурӯши барқ, тақсимоти барқ ҳам боиси пайдо шудани қарзи калон Тоҷикистон дар нисбати ширкатҳои Русия ки ҳоло молики Сангтуда-1 ҳастанд, 75% онҳо дар дасти онҳо аст, албатта боис шуда буд ва албатта агар қисме аз ин қарз бахшида шавад ва бо вуҷуди он ки муҳлати истифодаи он дар дасти Русия бештар мешавад, ин албатта бар суди Тоҷикистон ва бар суди ширкати барқи тоҷик аст. Сангтуда-1 бо сармояи Русия дар дарёи Вахш сохта шуда бо иқтидори пурра кор намекунад ва мустақилона ба аҳолӣ барқ фурӯхта наметавонад. ин дар ҳолест ки ҳамасола дар тирамоҳу зимистон дар Тоҷикистон лимит ҷорӣ мешавад ва сокинон аз камбуди барқ шикоят мекунанд. ҳоло бо ворид намудани дигаргуниҳо дар санади ҳамкории ду кишвар оид ба истифодаи нерӯгоҳ маълум нест вазъ то куҷо беҳтар хоҳад шуд.